Садиқ қасаросма куҷо рафти сатинҷа? Момам касал шида, банлисаш бурдам ва аз мина гуфтам бирам хабараш бигирам. Ту куҷо мерай? Ман хонаи сафаршон оши наҳор фарёд кардагӣ будам, гуфтам ҳамҷа аҷоя бирем. Э бача, Садиқ мома чӣ шид? Нарафти момата хабар гирӣ? Э таваккал момам ба худо, бобом қачиша. Э бача! Лаба, лаба. Э матра нагуфтесам ру тавус кун хора? Бехӯре ма бача, ба худо кайфи хуба ҷазир кардида. Э бача! Лаба. Ру тавус хора кам хӯрок бикаш. Э бача! Лаба. Э охи намонди, я телефон бикова, ма бача ру тавус хора хов дори охи. Так завоне ки ҳами хов як аста халал биросони мефората. Э мо хорем ай барои худои. Э бача! Чӣ мемони хӯрӣ? Шаб бахайр, шаб бахайр, ҳамзаминон, шаб бахайр, шаб бахайр. Азиз, дар ширкати шифофармо қарор дорем, қатъи бобои Мерган. Бобои Мерган омадагие ки барои муҳлати ҳамхобагиро дуру дуроз кардан чӣ дорӣ? Ман барои бобои Мерган инҷо мази френ крема тавсия метам, мебара, истифода мебара, хушам розӣ, кампиракшам розӣ. Ина ки гуфта ки мусуфеди бобитон мусуфед шидигиай? Ина шифофармо ай мусуфед ба чӣ ёш месоза? Чӣ мегӣ? Э, брат, секрета метавонӣ спокойно мада гуфта, как будто як рӯз мешиносем. Каягон кас да гуфтагии мо. Чизе гуфти на, брат, кайф. Кайф. Хабари рӯз чо кади имрӯз? Короче, як писари ҷавон, як духтара ошиқ мешавад, баъд короче касе дар Инстаграм менависа, чӣ кор мекунад ки меқапанша. Баъд короче бояд ду кас дига дар ҷурош дар қарз дора, мега ки наметум, наметум, хай буд сум дора агане, бо як галаи дига. Ту медони 25 дар рафтагием на соҳиби зан, на соҳиби мошин, на соҳиби хона. Ҳамин зиндагӣ ба тарафи ман нахандӣ. Ха, ка насибу тақдир ҳамин буда, чо кунем? Ай. Ай. И чиай? И чиай? Даст нарас. Ай. Ай. Ай, чиай? Ай. Ачкиём чӣ хела, шеф? Ту мара қафас тангу торик раҳо кардӣ, гап зан, як хоҳишта иҷро мекунам. Ма шеф? Чӣ ба як орзуро амалӣ мекунӣ? Дар ҷои мо се орзуро амалӣ мекунам. Шеф, ам ту дар як таш баса, гап зан хоҳишта. Оз як минут. Ваҳ. Ту чӣ фикр дорӣ? Ман ҳозир мегӯм ки ман бой мешавам, ира сир мекунам. Ман орзу дорам ки қадам баланд шава. Э, чо кард? Ош? Ош? Ина шеф, ош. Чӣ хали ош? Оши бомаза аз хомпло. Нава как заказ кардем, гарма как? Оши бамаза аз хомпло. Орзуи ма чӣ? Қадди ма чӣ? مادر؟ بله. تو مگه نگفتی در انگور پزی تولد من انگورو خب بپختن؟ آل درسته که در انگور پز گفتم، انگوری ترکیه است، انگوری درواز هنوز نپختن. چه ربطی داره مادر؟ چرا؟ انگور زود پز دیر پز داره. ترکیه زمستان هم برای انگورش پیدا کنی، اما در افغانستان هم سر شاخچه است دیگه.